Мавзӯи пешниҳодкардаи мо доир ба нақши иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар сиёсати хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ки бевосита баъзе аз паҳлӯҳои онро аз тарафи устодон мо шунидем ва кӯшиш менамоем, ки баъзе аз ногуфтаҳоро инҷо гуфта бошем. Таҳлили татбиқи аснод ва маромномаҳои иҷлосияи таърихии 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар зиндагии иҷтимоӣ ва сиёсии кишварамон ва натиҷаҳои таърихии он то ба имрӯз ба хулосаҳои мушаххас овардааст. Яке аз вазифаҳои муҳими иҷлосияи 16-ум заминаи таҳкими робитаҳои бисёрсамтаро бо тамоми кишварҳои ҷаҳон ва созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ гузошт. Яъне марҳилаи нав дар сиёсати хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон пас аз иҷлосияи таърихии 16-ум сар шуд. Усули асосии нави сиёсати хориҷии Тоҷикистони соҳибистиқлол 19 ноябри соли 1992 аз тарафи раиси нави Шӯрои Олии Ҷумҳурӣ, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар муроҷиатнома ба халқи шарифи Тоҷикистон эълон гардида буд, ки аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ба хушӣ пазируфта шуд ва дастгирӣ ёфт. Он масъалаҳо аз рӯи тартибе, ки дар муроҷиатномаи мазкур омадаанд, чунинанд: якум, ворид шудани Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷомеаи ҷаҳонӣ; дуввум, барқарор кардани муносибатҳои дипломатӣ бо ҳамаи кишварҳое, ки мехоҳанд бо Ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси баробарҳуқуқӣ ва муносибатҳои муфиди тарафайн ҳамкорӣ кунанд; севум, аъзо шудан ба созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ; чорум, мустаҳкам кардан ва боз ҳам инкишоф додани муносибатҳои неки ҳамсоягӣ ва ҳамкории ҳамаҷониба бо давлатҳои муштарокулманофеъ, пеш аз ҳама бо Федератсияи Русия, Ҷумҳуриҳои Узбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон ва Туркманистон; панҷум, дар асоси усули баробарӣ ҳамкории дутарафаи судманд, ки кишварҳои хориҷӣ интихоб намуданд, дахолат накардан ба корҳои дохилии якдигар, барқарор намудани муносибат бо ҳамаи кишварҳои ҷаҳон, аз ҷумла бо Афғонистон, Покистон, Чин, Эрон, давлатҳои дигари Осиёву Африқо ва Амрикову Аврупо; шашум, ёфтани ҷойгоҳи муносибати худ дар ҷомеаи ҷаҳонӣ. Ҷумҳурии Тоҷикистон тавонист дар иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон на танҳо равобити судманде бо ҷаҳони хориҷ барқарор созад, балки бо пайдо намудани равиши хоси дипломатияи худ, ки бар ҳифзи манофеи миллӣ ва эҳтироми арзишҳои умумибашарӣ хос асос ёфтааст, ҳамчун як кишвари фаъол ва таъсиргузор дар ҳалли масоили ҷаҳонӣ шинохта шавад. Бояд хотирнишон сохт, ки барқарории равобити хориҷӣ ва шиносонидани Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кишвари мустақил яке аз муҳимтарин ва дар айни ҳол мушкилтарин бахшҳои давлатсозӣ дар солҳои аввали истиқлолият буд. Ҷумҳурии Тоҷикистон бо эътироф кардани асноди робитаҳои байналмилалӣ, аз ҷумла Оинномаи Созмони Милали Муттаҳид, санади хотимавии Хелсинки, Баёнияи Париж ва дигар санадҳо, зербинои сиёсати дохилӣ ва хориҷии худро бунёд намуда, эълон кард, ки инсон ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои онро сарфи назар аз мансубияти миллӣ, мазҳабӣ, нажодӣ ва ҷинсӣ арзишҳои олӣ мешуморад. Яке аз ҷанбаҳои таҳаввули сиёсати хориҷӣ ин иштироки фаъолонаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳаллу фасли масоили байналмилалӣ ва минтақавӣ мебошад, ки дар ин маврид низ комёбиҳои ҷумҳурӣ чашмрасанд. Аз ҷумла чандин ташаббуси кишвар, бахусус дар ҳаллу фасли масъалаҳои об ва энергетика, ҷилавгирӣ аз офатҳои табиӣ марбут ба об, ҳифзи пиряхҳо, мубориза алайҳи терроризм, тундгароӣ ва гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, аз байн бурдани мушкилоти Афғонистон аз ҷониби соири кишварҳои ҷаҳон дар Созмони Милали Муттаҳид дастгирӣ ёфтанд. Сиёсати хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шароити муосир хусусияти таҳаввулотиро дорост, ки имконият медиҳад бо давлатҳои ҷаҳон бештар муносибатҳои дуҷониба ва бисёрҷонибаро бароҳ намояд. Дар муносибат бо давлатҳои ҳамсарҳад ва давлатҳои сохти демократӣ дошта, Ҷумҳурии Тоҷикистон сиёсати дӯстӣ, дахолат накардан ба сиёсати дохилии дигар давлатҳо, ҳал намудани масъалаҳои борои осоиштаро пурра ҷонибдорӣ менамояд. Ҷиҳати ноил шудан ба ҳадафҳои сиёсати хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон, сиёсати хориҷии мустақили бисёрсамта ва сиёсати дарҳои кушодаро, ки ба талаботи манфиатҳои олии давлативу миллӣ ҷавобгӯ буда, ҳадафи бароҳ мондани муносибатҳои дӯстона ва мутақобилан судмандро бо кишварҳои гуногуни олам пайгирӣ мекунад ва ба эҳтироми бечуну чарои ҳуқуқи байналмилалӣ асос ёфтааст, татбиқ менамояд. Бо шарофати ин сиёсат Ҷумҳурии Тоҷикистон мавқеи худро дар сиёсати байналмилалӣ мустаҳкам сохта, бо назардошти манфиатҳои миллӣ тавозуни муносибатҳо ва манфиатҳои худро таъмин кард. Сиёсати дарҳои кушода меҳвари сиёсати хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистонро таҷассум мекунад. Бархе аз натиҷаҳои ин сиёсатро метавон чунин баршуморд: ҳар сол миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 100 кишвари ҷаҳон табодули мол сурат мегирад. Соли 2013 Ҷумҳурии Тоҷикистон узви комилҳуқуқи яке аз созмонҳои байналмилалии дунё, Созмони умумиҷаҳонии тиҷорат гардид. То имрӯз Ҷумҳурии Тоҷикистон бо кишварҳои гуногуни олам беш аз 2100 ҳуҷҷати дуҷониба ба имзо расонидааст, ки масъалаҳои муносибату ҳамкориҳои дуҷонибаро дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, тиҷоратӣ, ҳарбӣ, техникӣ, амният, илм, фарҳанг, тандурустӣ, сайёҳӣ ва дигар самтҳоро фаро мегирад. Ағлаби ташаббусҳои сиёсӣ, аз ҷумла ҳаллу фасли мухолифати шаҳрвандӣ тариқи гуфтушунид, мусоидат ба ҳалли мушкилоти сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоии Афғонистон, ки бевосита дар ин ҷо аз тарафи устод Искандаров садо дод, рушди ҳамкориҳои минтақавӣ, як зумра ташаббусҳо оид ба истифодаи оқилонаи захираҳои обӣ ва ҳамкорӣ дар соҳаи энергетика, мубориза бар зидди терроризм, тундгароӣ ва қочоқи маводи мухаддир, инчунин дигар пешниҳодҳои арзишманди роҳбарияти Тоҷикистон аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамовозӣ ва дастгирӣ пайдо намуданд. Зикри ин нуқта ба маврид аст, ки ҷомеаи ҷаҳонӣ азму иродаи Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ҷодаи ободиву осоиши ватан, ташаббусҳои созандаву некбинона, нигоҳи боэътимоду хайрхоҳона ба масоили ҷаҳонии муосир ва иштироки фаъол дар ҳалли онҳо эътироф ва эҳтиром мекунад. Бешак, ин навъи нигариш ба Ҷумҳурии Тоҷикистон заминаро барои барқарории равобити созанда бо ҳамаи кишварҳои олам ва нақшофарии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи минтақавию ҷаҳон дар оянда низ фароҳам хоҳад овард. Хулоса, марҳилаи нав дар сиёсати хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон пас аз иҷлосияи таърихии 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз ёфта, дар баробари ҳаллу фасли масъалаҳои рӯзмарра, асосҳои сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар, принсипҳои роҳандозӣ намудани сиёсати хориҷӣ мушаххас гардида, тадриҷан санадҳои зарурӣ таҳия ва қабул карда мешавад. Имрӯз боиси хушнудии ҳар як ҷавони тоҷикистонӣ аст, ки дар фазои сулҳу субот ва соҳибистиқлолият зиндагӣ менамоем. Як